ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, боз дар имза навор як чанал мошинои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумота дар WhatsApp имо экранда роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯз навор аст дта роӣ карда, дта Toyota Camry д американка аст, якташ фурӯшӣ, якташ алишӣ ва ҳастаи грузовой газ 53 азиз бо нархҳои арзон, ҳастаи BMW X50 азиз, Lada Prior ҳастаи, Mercedes-ои компрессор ҳастаи, Opel Sedan ҳастаи, Opel Hatchback бо нархи арзон, дта дигар Mercedes сечка ҳаста ки бо нархҳои бен, якташ 30 000 сомон, яктаи дигараш 22 000 сомони ҳастаи. ва Toyota Corolla D ҳастаи бо нархи 55 000 сомонӣ ҳастаи ва Opel Hatchback ва дигар намуд маркаи мошин ҳастаи ки нархҳои арзон кардем мо қабул кардем. ва курси имрӯз 118 сомонӣ. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Mercedes-ои C-класс ҳастаи баъдурон ки Mercedes-ои компрессор соли бори 2000 сол ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензин, объем мотораш 2 литра, коробкаш баъдурон автомата, системи мошин мега беҳтарин мошин, чотка светои серебриси балон ҳолати кори, салон тоза кай, ҳуҷҷат дорад, балон нав, салон тоза, 4 диска, кондитсионер, электропакет ва дигар намуд чизо. нархи мошина мега 50 000 мегем бо муомилаи хуб мекунем. мега мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, срочно сумдар кураем. якумаш рақамҳои Вавилон дасти ахираш 0268, дуюмаш рақамҳои Мегафон ахираш 2929 ишам кор мекунад. Мерседесои компрессор объёми 2000 сол, мотораш 2, коробка автомат, мошини дӯстон дар шаҳри Кӯлоб 50 000 муомила мешавад. кадоми шумо ки маъқул аст зангзарӣ маълумотои пурраша гирен. ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дорен, ягон хона, замин, квартира барои реклама кардам, марама дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram пайваст дорем. роӣ кунем, реклама мемонем. лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. BMW X5 ҳастаи баъдурон ки беҳтарин ҳолатаи срочнаи дизелаи. BMW X5 соли бори 2013 сол, сӯзишвориш мега дизеле, объем мотораш 4 литра, 10 литр мега расход дорад дӯстони азиз. коробкаш автоматаи системи мошин баъдурон беҳтарин. мошин 6 моҳи дигар тонировка дорад, 4 та баллон, пачка, обогрев сидения, лифт, кондитсионер дӯстони азиз, электропакет, зеркала дӯстони азиз подъёмни. мошин полни фулай комплектация дӯстони азиз, зури бадай. мошин хеле светои мендал шоколадни светае. баллон, пачка, салон тоза идеални. мошина мега срочно сумдар курай. нархша 135 000 нархи арзон мондагем. бо ҳамирам камтар дигар мегад муомила мекунем. 135 000 сомон аст, боз мегад муомила мекунем. агар дӯстони азиз ягон духонага, агар ягон духонага боша, квартира аз территорияи шаҳри Ваҳдат алиш мешавад, ёки ба ягон мошини дигар болои сумамтия нами хела мешавад. нархи мошин 135 000 аст, бо муомилаи хуб дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хоб промои рақамҳои мегафони ҳисобшуда дар рақамҳои дӯстони азиз тоқа рақамҳои холи бидай кор мекунад. кадоми то ки мехарем зангзарем маълумотои пурраша гирем. фақат харидорои аниқ. алиш ба квартира марамат пешкаш кунед, хона катӣ ва мошинам боша боли сумти сумаки. нархи мошин 135 000 муомила дорад. мошин хай ҳамин зури буд, молодёжни мошина да 2013 сол. BMW X5 свети зур. марамат дигар маълумотро аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D ҳастаи баъдурон ки XL американкаи тоқа алишаи ба мошине ки дар территорияи Москва, Московский област боша алиш мешавад. тоқа алишӣ. Toyota Camry D американкаи XL соли бори 2010 сол, сӯзишвориш газ бензин, газ 04 дорад. объем мотораш 2.5, коробкаш автомат, системи мошин баъдурон беҳтарин. мошин идеални системи кондитсионер, электропакет, баллон, масло ҳамаш алиш кардагӣ. мошина мега тоқа алиш мекунем ба мошине ки дар территорияи Москва ки Московский област бошад. ягон Hyundai, дӯстона мошинои Hyundai, Kia, Hyundai Celera солои нав боша мега алиш мекунем дар территорияи Москва, Московский област. мошино ки хеле солошон нав боша. ин мошин ҳозира мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Тоҷикистон. мошин мега идеални система дӯстони мошин фақат алиш мешавад
ва мошине ки дар территорияи Москва ё ки Московская област бошад ҳама хел вариантҳо пешкаш кунем. хоб рамои рақамҳои соҳибшиносиҳои рақамҳои Россия дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. фақат одамоне ки алиш мекардаги беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. тоқа алиш ба мошине ки дар территорияи Москва бошад солҳои нав катем мега вариантҳоро пешкаш кунем. кадом то ки агар мошин дошта бошед хоҳем ки алиш кунем вариантро пешкаш кунем ака алиш мекунам. ва шахсоне ки дӯстон ягон мошини фурӯшӣ доранд хона замин квартира дар рақамҳои 885 дар ройкни реклама мекунем. навори моро подписа кунед, лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Lada Priora Badronki дар кузифи хечебекай срочная саистани зур. Lada Priora соли 2006 соли суифуриш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика саистани мошин мега чоткай. дӯстони азиз 4 та баллон мега нав зимни ва 4 та дига баллони ледни мега дора ҳам зимни ҳам ледни қатиш падаркай бо 4 та дига дискаҳои фасона ишам қатиш падаркай. ҳуҷҷатҳои мошине ки бучтагани хали светои зур салон тозакай мошин мега идеални саистани нав мегад мотор кадаги чихолакҳои нав задаги аст. фақат як ҳуҷҷат мекунем мошина ҳай мекунӣ. дискаҳош падарка баллонҳои ледни ва зимни дорад ки ду намуд фасла баллон дорад. хоб нархи мошина мега 29500 мегем бо муомила мегад мекунем мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 29500 бо агар харидори аниқ бошад бо камтар муомила мешавад. хоб рамои рақамҳои мегафони соҳибшиносиёнади рақамҳои ахираш 8040 ва рақамҳои ҳамин рақамда бо WhatsApp ҳам дорад. ягон савол tomosha ягон маълумоти иловагӣ боша оиди ҳамин Lada Priora фаҳмидем марама занг занем ба шумо фаҳмода метиҳам ва фақат барои одамони харидор чӣ хеле гуфтум моторша мега нав кадагем марама дӯстон азиз занг занем. ва дӯстон азиз шахсоне ки дар ҳамин навор агар мошини маъқулишона ки наёфта бошад дар комментария мо нависед ки чӣ хел маркаи мошин ба шумо лозиме мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. агар ягон мошини фурӯш дошта марама дар рӯйкани реклама мекунем ва аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкҳоро занед фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry даста ки бо тайягаи американка XL 3 зур срочна. соли 2010 сол аст ки суифуреш бензини холӣ объем мотораш 2.5 литра коробкаш автомата 3 мошин бадрон беҳтарин аст. Toyota Camry американка XL светои сафед. ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи ноябр мегад ҳастай. коробкаш мегад 100% хадавои суназ дорад баллон 70%. алиш то суми холитсон алиш намешавад. обшиб кондитсионер электропакет ва дигар намуд комфортора дорад. нархи мошина мега 127000 гуфтесиам бо арзон ва муомилаи хуб мегад мекунем. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 4 та баллон дӯстон азиз 80% аст гӯя мешавад. дискаҳои намхалиди фасонак хадаҳои дорад. алиш не то қасуми холӣ. нархи мошин боз мегӯем 127000 сомон аст боз муомила дорад. харидори аниқ боша мега савдо ва муомилаи хуб мегад карда метем. якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 8690 даст Тоҷикистон. дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 7465 WhatsApp доранд. сора мошинча кан мақсад ки монитор кондитсионер электропакет ҳама намуд комфорта дорад. американка XL тоза. ягон савол tomosha ягон маълумоти иловагӣ боша срочна марама занг занем бо арзон меша. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ки дар кузифи седанай срочна. соли 2016 суифуриш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика саистани мошин бадрон чотка. мошин краска нав кондитсионер чихолакҳои нав баллон нав салонсон ази тозакай потолок мақсад поликомаш нав кадаги аст 4 калпак ва баллонои пачка. нархи мошина мега 42000 мегем бо муомилаи хубам мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтарда. 42000 сомон аст боз мегад муомилаи хуб мекунем. якумаш рақамҳои Билайн дасти ахира 8130 WhatsApp кор мегад. дуюмаш рақамҳои TCL дасти ахираш 375 иштам WhatsApp дорад. Opel Sedan 96 сол нархш 42000 аст. краска нав ягон сарапина краскаш нави навай. салоншам тозакай. 42000 бо муомила мешавад. дӯстон азиз ягон саволтон боша марама дар рақамҳои поёмда занг занем. маълумот шагирем мошинча идеалиан бо люкам дорад. нашуд сумуш мега арзон мекунем мега срочна сумбер кунем. метавонед худи ҳозир занг занем маълумотша гирем. лайкҳоро фаромӯш накунед занем ва навора то охираш тамошо кунед.
мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. гурзавои газ 53 аст. баъдон ки гурзавои газ 53 самосвал бензини холӣ. коробка механика сайсияни мегад идеалан суни азиз. мошин хеле ки дасти як одам намегад гаштеса ҳуҷҷатош мегад буч мегад суни азиз. балонош мегад 80%, кузуфш мегад рамаш мегад варид парид надорад, пӯшидагӣ мегад умуман надорад, моторуш мегад кузуфш ҳамаш 100% гарантикатӣ. нархи мошина мегад 25000 гуфтестиян бо арзон мегад мекунем ки ягон мошини майдан бошо мегад алиш мекунем. гурзавои газ 53 суни азиз самосвал бензин катияй нархаш 25000 сомон аст. боз арзон мешавад ва алиш ба мошини майда кади алиш мешавад. вариантро пешниҳод кунем. хоб якумаш рақамои мегафон дасти ахираш 0120, дуюмаш рақамои расия ахираш 9938 иш WhatsApp дорад. кадоми то ки мехарин ягон то мисол алиш мекунем марама занг занем мошин мегад дар ноҳияи нуробод адсон аз мошин дар нуробод балон 80% марама занг занем. ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дорен хона замин квартира чизе ки барои реклама кардам марама дар рақамои 885 1220 WhatsApp имо Telegram пайваст дорем реклама мекунем. ва шахсоне ки дар ҳамин навор агар мошини маҳқулӣ наёфта бошед дар комментари назди кадом маркаи мошин ба шумо мулозима то чанд сомона аз куҷо мо аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайка фаромӯш накунед занед наворро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст баъдон ки срочна Mercedes Benz C-Class сертификат суни азиз соли бори 6-1994 суифуриш газ бензин мотори 8 литра коробкаш автомата сайсияни мошин мегад соза мошин мегад идеални сайсияне як сола мегад ҳуҷҷат дорад 4 та балон нав 4 та электропакет инам хали света 4 дискаунт дорад. сон аз бухаем маълумотои пурраша хутон мегирем. нархи мошина мегад 33000 мегем бо арзон мегад мекунем. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. камтар арзон меша фақат барои одамони харидори сечкаи элеганси простояи 33094 сол мотори 8 литр коробкаш автомат. ин ҳами рақамҳои тисели соҳиб шуда фақат одамони харидор мегад беҳуда нороҳат накунед фақат харидор занг занед маълумотша гиред. ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ дорен ки хона замин квартира хоҳем ки реклама дамондада марамат сурад дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp имо Telegram дора рӯйкта реклама мемонем. лайкора занед фаромӯш накунед навора сун аз то охири охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Toyota Corolla D срочна бо нархи арзон. соли бори 6-2008 сол астае ки суифуриш газ бензине мотори 8 литра коробкаш механикаи сайсияни мошин мегад соза мошин мегад мотор соз хадавой дорад коробка 100% та балон мегад пачка суни азиз гарантикати расходуш мегад бензин кади 7.5 литр мегад. опсион аз нархи мошина мегад 55000 гуфтесиам бо хақиқати хичон гап мезанем. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе 4 дискат суни азиз 4 та балони ҳолати кори нехали свето. нархи мошини 55000 сомон 2008 сол Toyota Corolla суни азиз 1.8 мотор. рақамҳои соҳибшон аст ҳавилон ахираш 5418 метавонед занг занед мақсад ки маълумотша гирем. ба хотири меҳнатҳои алайкира мезанем фаромӯш намекунем. ва шахсоне ки дар ҳамин навор агар наёфтаи маҳқулии мошинтона дар комментари нависед мо пешкаштон мекунем. ва шахсоне ки мисол мошини фурӯш дошта дар WhatsApp мо рӯй кунед дар блог буда мо реклама мекунем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra FI дар кузуфи хечбека срочна. соли бори 6-1993 ҳастае ки суифуриш газ бензина мотори 6 литра коробкаш механикаи сайсияни мошин бадарон чоткаи соза 4 та дусони азиз балон ҳолати кория мегад соҳибош 4 та чашкош мегад радной аз худчай аккумулятор нав салон тоза мотор модулай. нархи мошин 19000 сомона мегад нархи ахирша. хоб мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 93 сол 19000 дар шаҳри Душанбе соли рақамошон аст мегафон. хоб бисёри баъд такрор мекунем кадоме то ки мехарем занг занем маълумоти пурраша гирем фақат одамони харидор мегад беҳуда мегад илтимос нороҳат накунем. дӯстон аз ногуфтанам оно ки шахсоне ки мисол мошини фурӯшӣ доранд хоҳанд ки реклама дамондаданд дар рақамҳои боло буда ахираш на мисол 2020 рӯйкан реклама мекунем. ва шахсоне ки чӣ маркаи мошин ба шумо ки даркор бошад дар комментари мо нависед мо пешкаштон мекунем. фақат лайк казанед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class аст баъдон ки сечкаи серебристи простояи бо нархи арзон.
соли 26/1995 ҷаласае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 8 литра коробкаш механикасон аз мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд созаи камтар расход дорад. галавани мотор мега созай, коробка соз, кузуф мега садай хай камтар меличовка кор дорад ва инчунин электропакет ва дигар чизҳои лозимӣ. нархи мошина мега 22 000 сомон гуфтесиям бо хақиқати хичон гап мезанем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. нархи мошин 22 000 сомон аст, бо арзон мешавад. рақамҳои тисели соҳибшуна. маълумоти назди кадом то ки мехарем занг занем маълумотои пурраша гирен. ва бозам такрор шавад, шахсоне ки мисол мошини фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира хоҳем ки дар канали мо реклама мондаанда, марамат рақамҳои мо 885 1225 WhatsApp, имо, Telegram дорем ва дар болои видео мина мондаги аст бо ҳарфҳои кабуд чӣ реклама дорем, марамат рекунем, мо реклама мекунем. Лайк азанем сунат. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи